Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Иҷада як намуд салат тайёр кардастам. Салати мандарин ки ном дорад. Барои маҳсулотҳои даруни салатмон 800 грамм куриная грудка дар курай, 6 та тухм, 200 грамм сир, 1 кило сабзӣ, 200 грамм майонез, намак, чеснок барои украшенияш бошад, листья салата, микрозелен, баъд зелени петрушка дар курай. Чӣ намуд зелени ки дошта бошанд ҳавая истифода кунанд мешавад. Сабзӣ, куриная грудка, тухми мурға ҷӯшондагиё. Камтарак мондум истод хунук шуд. Баъд инам хел сабзия айтёрка гузарондум. Ҳозир сира мегзаронем. Сир, тухм ҳамаша айтёрка мегзаронему. Куриная грудкая майда када реза мекунем. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, навора ки тамошо кардаe кадомида маъқул шудагӣ бошад, лайк монед, комментария нависен. Баъд касе ки бе подписка тамошо мекунад, подписатсия кунед дӯстони азиз, аз ҳаматон миннатдор мешам. Вақте ки шумо лайк мемонед, комментария менависед, ҳамин навор рекомендатсия дарафтан мегирад, дар канали ман пешравӣ мешавад. Ай шумо да ман ҳамин қадар дастгирӣ мешавад дӯстони азиз. Баъд як рӯз пеш дар ютуб якта рецепт мондагӣ будам. Тарзи тайёр кардани салати помидор буд. Мондум ягон 20 минут истодагӣ буду, баъд удалит кардумша. Вай рецепти платный, ай курсҳои платный ман ёд гирифтагӣ будам. Мумкин набуда дар ютуб нишон додан. Баъд ҳамун зана ки ёд додагӣ удалит куне гуфт. Хоҳиш карда гирифтум удалит кардам. Вай гуфта ки ман ҳамин рецептҳои нишон метим, ман рӯи исум кор мекунам. Курсҳои платний. Баъд удалит кардам дӯстони азиз. Каседа ки дар кор бошад тарзи тайёр кардани ҳамин салатҳо, номерои телефонша мемонам, марҳамат нависен. Ҳам Тоҷикистон да ай Тоҷикистон бошен меравем пешуш. Курсҳои платный дора ёд мегире. Да Россия бошен онлайн ёд метиятуна. Ин ҳам хел дӯстони азизам, сабаби удалит кардани видео ҳамин буд. Ин ҳам хел куриная грудкая майда кардум, сабзӣ, сир, тухма айтёрка гузарондум. Ҳозир салатмона тайёр мекунем. Дар миска куриная грудкаи реза кардагия меандозем. Сир, тухм ҳамаша андохта, камтарак намак мерезем болошда. Сир худаш шӯракай, намакша камтарак андозем ки бо хеле шӯр набиёяд. Чеснока айтёрка гузарондагиё. Ягон 4-5 дона зубчикуш. Хай намака гуфтум ку камтарак намак мекунем. Майонез 200 грамм. Болошда рехта хушрӯ карда алараш мекунем. Инам хел салати тайёр кардагия. 1 қошуқи гирифта куллача мекунем. Ҳамин калониш чени тухми мурғ биёяд. Ҳамаша куллача мекунем, мемонем тарелкада. Инам хел ҳамаи салата куллача када тарелкада гирифтум мондум. Обши 18 дона шудагиай. Мавҷа дуташа калонтара кадагиум майдатара кунем 20 дона меша. Ҳамин 800 грамм куриная грудка, 6 та тухм, 200 грамм сир. Инами қадар салат мешавад. Барои рӯи дастархон, барои ҳамин худмонам хӯрданда беҳатибат ҳам ба мазаш, ҳам рӯи дастархона хушрӯ мегирад. Инам хел дар тарелка листья салатая монда. Ҳозир салатмона украшать мекунем.
инам хела пишива плёнкая гирифта ду қошуқи сабзи айтёрка гузарондагия болошда мемонему хушру када ҳавор мекунем. ҳар як ами шарикчакҳои салата ду қошуқи сабзӣ мерава. баъд инам хел салати куллача кадагия болои сабзӣ да мемонему салафана маҳкам карда хушру када хеле формаи мандарин мекунем. камтара ки меҷиқем ки пресс шава. инам хел салати мандарин ки ҳамон тайёр шудак ба шакли мандарин шудагиай болошда петрушка мондагиам гашнич укроп чӣ намуд зелени ки хоҳен ҳавае истифода кунед. салата видшам хушрӯ омадагиай маззашам ба маззаяй духтаро. касе ки тайёр кардагӣ набоша тайёр кунед маъқул мешаватуна. анаиҷада тарзи буридагиша нишон додум. даруни салатаам бинен чӣ хеле омадагиай. анаиҷада боша барои завтрак омлет тайёр кардастам. инам хел дар миска 3 дона тухма шикаста андохтум. баъд зелени замороженной дар морозилник доштум. ай ҳавай камтарак андохтум. 1 қошуқ гарох, 1 қошуқи дига кукуруза андохтум болошда. баъд 30 грамм сира ҳамхай кубикча реза кардуму андохтум. ин завтрак барои як одам мешава. барои шавармои тайёр кардастам. ҳама монда ба нами тарз тайёр мекунам. инам хел дар сковородка камтарак оливковое масло рехтам. баъд ами начинкаи тайёр кардагимона дарунушда мерезему. газа паст мекунем. кришкаша маҳкам карда ҳами хеле 1 минут мемонем меиста. хӯроки тезтайёрай 1 минута тайёр меша. инам хел омлетмон тайёр шуд. дарунша листья салата, помидори черри, авокадо кати украшать мекунам. тарзи тайёр кардани омлета мини ролик када шортс да мондагӣ будуму баъд дар телеграмам партофта будум. ҳами чӣ видеое ки ютуб дамонум дар телеграмам ҳастай. баъд 1-2 ҳамсояҳои русский дорум дар телеграм канал ҳастанд. ҳами тарзи тайёр кардани омлета дидиян мегӯянд ки якум бор моям ба ҳами гароху кукуруза тайёр кардем омлета ба мазза омад гуфтестай. ба рецепти ман тайёр кардиян. инам хел хӯрокмон тайёр шуд. завтраки ҳам полезный мешава ҳам ба мазза. дӯстони азиз, ин телеграм канали маяй. касе ки телеграм дошта боша ссилкаша дар якум комментария закрепить карда мемонам. марҳамат дароен обуна шавен. телеграмда активниум. ҳар рӯз сурату видео партофта меистом. ба ҳамин чӣ видеое ки дар ютуб ҳастай дар телеграмам мемонам. касе ки ютуб даромада наметона бе VPN метонен ай телеграм тамошо кунен. дар ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. хайр дӯстони азизи ман. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. то навори оянда.